ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯйсарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев гуфт ки муҳориба зидди Рафаэл дос Сантос дигар барои ӯ шавқовар нест. ма дар якум қатор нишаста муҳорибаи Рафаэл дос Сантосро зидди Ренато Майкано тамошо кардам. гуфта метавонам ки Рафаэл ҷангвари сатҳи ман нест. баъди ғалабаи ма дар муҳориба зидди ӯ, одамон мегӯянд ки ӯ мӯйсафедро зад ки ҳатто дар топ 5 рейтинг нест. ана барои ҳамин ин муҳориба барои ман шавқовар нест, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки айни замон Ислам Махачев дар рейтинги вазни сабук дар ҷои сеюм қарор дорад, а Рафаэл дос Сантос бошад дар ҷои шашум. ва дӯстон, дар ҳақиқат ин муҳориба ба Махачев ягон чиз намедиҳад. айни замон муҳорибаи беҳтарин барои Махачев ё муҳорибаи унвонӣ аст ё ин ки муҳориба зидди Паре ё Дариуш. чемпиони пешинаи Беллатор ва топови ҷангвари UFC Майкл Чендлер гуфт ки муҳориба зидди Тони Фергюсон ӯро каме метарсонад. статистикаи муҳорибаҳои охирони ӯ шояд ки ба поён рафтани ӯро нишон диҳанд, аммо мо набояд ки ин чизро аз рӯи рекорд ва 3 мағлубияти пайдарҳами ӯ баҳо диҳем. ӯ дар муҳориба зидди Чарлз Оливера, Ҷастин Геҷе ва Бенил Дариуш мағлуб шудааст, а онҳо боша беҳтарин ҷангварҳо дар ҷаҳонанд. вақте ки ту дар қуллаи баландии дивизион меҷангӣ, ту ҳам ғолиб мешавӣ ва ҳам мағлуб мешавӣ. ва мераса вақте ки ту якчанд маротиба рӯи ҳам шикаст мехӯрӣ. ба монанди ман, ин муҳориба маро каме метарсонад, чунки Тони Фергюсон каме ғайриоддӣ аст. аммо маҳз бо чунин шахсо ҷангидан мехоҳам. фарқ надорад ки Тони Фергюсон 10 ғалабаи пайдарҳам дорад ё 10 мағлубияти пайдарҳам. ман барои муҳориба зидди супермен омода шуда истодаам. барои Тони Фергюсони беҳтарин омода шуда истодаам, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Майкл Чендлер ва Тони Фергюсон рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Чарлз Оливера ва довталаб Ҷастин Геҷе хоҳад шуд. ҷангвари бебохти UFC дар вазни нимёна Ҳамзат Чимаев умедвор аст ки дар ояндаи наздик имконияти муҳорибаи унвонӣ зидди чемпион Камару Усман пайдо мекунад. ман мехоҳам ки ин камарбандро хеле зуд ва дурахшон ба даст биёрам. ман интервюи Камару Усманро дидам, ки дар он аз ӯ пурсиданд ки ба фикри ту муҳориба бо Ҳамзат Чимаев баргузор мегардад ё не, ва Усман дар ҷавоб гуфт ки ман ҳоло ҳам дар ҳамин ҷоям. Усман дар фикрҳои худ медонад ки ман ба сари ӯ омада истодаам ва ҳамаи ин чизҳоро монда аз ҷангҳо рафтан мехоҳад. аммо ман умедворам ки ӯ маро интизор мешавад. ман ба сари Усман мерам ва бо ӯ меҷангам. агар ки ман якум рақами паунд фур паундро занам, пас худи ман рақами 1 паунд фур паунд мешавам. ин чиз хеле осон аст. агар ки камару камарбандро монда карьераи худро ба анҷом расонад, пас ман маҷбур мешавам ки бисёртар муҳориба гузаронам то ин ки якум рақами паунд фур паунд шавам, гуфтааст Чимаев. дӯстон, касоне ки намедонист паунд фур паунд гуфта ин беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн аст ва айни замон якум рақами ин рӯйхат Камару Усман аст. пеш аз Камару Усман Ҳабиб Нурмагомедов буд, а пеш аз Ҳабиб Нурмагомедов чанд сол Ҷон Ҷонс рақами 1 паунд фур паунд буд. ҳамчунин ногуфта намонад ки Ҳамзат Чимаев аллакай шаби 9 апрел дар турнири UFC 273 зидди Гилберт Бёрнс муҳориба мегузаронад ва ғолиби ин муҳориба дар ҳақиқат довталаби навбатӣ барои камарбанд шуда метавонад. дӯстон, шумо бо суханҳои Чимаев розӣ ҳастен ё не? оё ӯ ба осонӣ Камару Усманро зада метавонад ё не? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонаободу сарбаланд бошен.